Ассалому алейкум ҳамкорони азиз. Номи Юсуфҷон Тухтаназаров, ман лидери ширкати Faberlic ва иштирокчии лоиҳаи Faberlic Forever мебошам. Биёед имрӯз камтар дар бораи ширкати Faberlic суҳбат мекунем ва ба чунин мавзӯъҳо як назар мекунем. Ширкати Faberlic чӣ гуна ширкат аст? Ширкат чӣ гуна беназириҳо дорад? Магар бизнес бо Faberlic ва лоиҳаи Faberlic Forever ба шумо ягон гуна фоида меорад? Биёед акнун ба мавзӯи аввалӣ мегузарем. Ширкати Faberlic чӣ гуна ширкат аст? Ширкати Faberlic ширкати Русия мебошад ва дар бозори ҷаҳон зиёда аз 25 сол мешавад, ки дар зиёда аз 46 давлат вуҷуд дорад. Ширкат соли 1997 аз тарафи Нечаев Алексей Геннадьевич таъсис ёфтааст. Ширкат якчанд заводҳои шахсӣ дорад. Масалан, яке аз заводи калонтаринаш дар шаҳри Москва қарор дорад, ки масоҳаташ зиёда аз 35 000 квадратни метрро ҷойгир кардааст ва бо техникаи замонавии навтарин ҷиҳозонида шудааст. Дар завод боз лабораторияи илмӣ вуҷуд дорад, ки соҳиби 34 патент аст. Боз ширкат дар шаҳри Иванкс истеҳсолоти дузандагиро ба пеш мондааст, ки либоса ва либосаҳои астакпӯшро истеҳсол мекунанд. Ғайр аз ин, ширкат бо машҳуртарин дизайнерҳо ва актрисаҳои Русия ба мисли Валентин Юдашкин, Алёна Ахмадуллина, Александр Рогов ва Рената Литвиноваҳо ҳамкорӣ мекунад. Бо ширкати мо брендҳои ба ҷаҳон машҳур буда аз ҷониби ширкати BOC, Florange, Wellness, Vikium, Нечаев Family Club ва ғайраҳо зич ҳамкорӣ мекунанд. Дар бораи беназириҳои ширкат. Беназирии аввалин ба ширкат аъзо шудан тамоман бепул аст. Такрор мекунам, ба ширкат аъзо шудан тамоман бепул аст. Бисёри сетевои MLM ширкатҳо барои аъзо шудан аз шумо маблағи хеле хубро талаб мекунад. Дар ширкати мо бошад, шумо бепул аъзо мешавед. Боз агар ба ширкат аъзо шуда харид кунед, барои хариди кардагитон туҳфа гирифта метавонед ва бо ин туҳфаҳо тамом намешаванд. Шумо боз метавонед дар давоми 9 каталог туҳфаҳо гирифта истед. Ассортименти ширкат дар ҷаҳон аз ҳама MLM ширкатҳо бойтар аст. Зиёда аз 10 000 намуди маҳсулот дар 4 равиш. Равиши якум барои зебогӣ, инҳо кремҳо, парфюмҳо, ҳар гуна намуди шампуно, собуно, ҳар намуди пастаҳо ва чоткаҳои дандон, дезодоранто ва ғайра. Равиши дуюм ин Faberlic дом. Инҳо барои хона маҳсулотҳои лозима аз ҷониби айна, барои шустушӯи косаву табақҳо, барои сафед кардани газу плита ва дег, чангу оина тоза мекардагиҳо ва хоказо. Сеюм равиш солимӣ. Витаминҳо барои хароб шудан, фар беҳтар шудан, барои дил, асаб, қанд, барои чашм, калтсий ва хоказо. Равиши чорум ин либоса ва либосаҳои астакпӯш ва пойафзалҳо. Ассортименти мо хеле бой аст, аз 0 сола то 70 сола. Сифати маҳсулотҳои мо баланд, нархашон бошад арзон аст. Чаро нархашон арзон гуфта пурсиданатон мумкин. Ширкати мо бе посредникҳо кор мекунад. Яъне вақте ки шумо аз бозор ягон маҳсулот мехаред, шумо намедонед ки ӯ аз чанд даст омада истодааст. Истеҳсолкунандаҳо ҳеҷ вақт худашон омада моли худро дар бозор намефурӯшанд. Яъне ӯ мол минимум аз 5 даст гузашта меояд. Тасаввур кунед, агар дар завод нархи маҳсулот $1 бошад, то ба дасти шумо омадан $10 мешавад. Дар ширкати Faberlic бошад, дар байни харидор ва ширкат посредник нест. Бо ҳамин сабаб маҳсулотош арзон ва босифат аст. Магар бизнес бо Faberlic ва лоиҳаи Faberlic Forever ба шумо ягон гуна фоида меорад? Ширкати Faberlic бо 46 давлат ҳамкорӣ мекунад. Яъне шумо дар 46 давлат бизнеси байналмилалӣ бурда метавонед. Дар Тоҷикистон ё Россия истода, дар дигар давлатҳо бизнеси худро афзоиш карда метавонед. Афзоиш ёфтагии бизнесатонро ба фарзандонатон ҳамчун мерос монда метавонед. Яъне бизнеси худро афзоиш дода, ҳосили ӯро хӯрда, баъд ҳамчун мерос ба фарзандонатон монда метавонед. Дар ширкат мо даромади мо доимо афзоиш ёфта меистад. Дар ҳамаи корхонаҳо шумо як хел маош мегиред. Даромади мо бошад, афзоиш ёфтанро дӯст медорад ва дар як сол шумо 18 маротиба маош мегиред. Бубинед чӣ гуна аҷоиб аст.
дар бораи лоиҳамон. Лоиҳаи Faberlic Forever калонтарин лоиҳа дар Тоҷикистон аз рӯи натиҷаҳояш мебошад. Ин зиёда аз 40,000 иштирокчиҳо, зиёда аз 70 директорон, ҳар каталог аз 1000 то 5000 иштирокчиёни нав. Таварабороти мо ҳар 3 ҳафта зиёда аз $50,000. мо куҷа ба куҷа давида бор намефурӯшем. Бисёриҳо фикр мекунанд ки дар Faberlic кор кардан ин пакет бор ва он борҳоро ҳамавақт фурӯхтан лозим. Ин хатогии калон аст. Мо барои афзоиш ба 2 қоида риоя мекунем. Барои худ ва оиламон харид мекунем ва ба дигарон низ тавсия мекунем. Лоиҳаи мо соҳиби омӯзишҳои хеле калон аст ва ҳамаи онҳо ба шумо бепул пешниҳод карда мешавад. Мо бо наомадҳо дар саршавии корашон кӯмак мекунем. Чӣ қадаре ки шумо зиёд пул кор кунед, даромади мо ҳам ҳамон қадар зиёд мешавад. Мо тарафдори чанд қад бисёр пулкоркунии шумоем. Фарқи кори оддӣ аз кори лоиҳаи мо. Дар кори оддӣ ба шумо талхо супориш медиҳанд, сардор мешинад, шумо бошед кор мекунед. Мо бошем як даста ҳастем. Дар лоиҳаи мо ҳама барои худ сардор аст. Ба шумо танхо худи шумо фармоиш дода метавонем. аз ин да боз плюси калонтарамон ин ҷадвали кории озод. Дар ҳар вақти дилхоҳ кор карда метавонед. Дар як рӯз аз шумо 3-4 саат вақт талаб карда мешавад. Бисёриҳо дар дастаи мо бо кори асосишон омехта кор мекунанд. Агар дар ҷараёни кор ягон чизҳо нофаҳмон бошад, ба гурӯҳҳои лоиҳамо муроҷиат карда метавонед. 24 саат ба саволи дилхоҳ ҷавоб гирифта метавонед. Лидерони лоиҳаи мо чанд қадр даромад гирифтанашонро мехостем фаҳмед. Биёед якҷоя тамошо мекунем. мо шуморо бо интихоби дуруст табрик мекунем ва ғалабаҳои бузургро орзумандем.